ассалому алайкум шунавандагони шабакаи қадамшои соев. модари 4 фарзандам. азбаски фарзандонам падар надоранд, аробаи зиндагиро худа мекашам. нони хӯрдан надоштем. кӯдаконам аз гуруснагӣ намуранд гуфта модарамро ба хонаам бачабон овардаму азми сафари Русия намудам. бо маслиҳати додаронам ба Москва омадам. бахтам омад карду ба зудӣ дар нонвойхона кор ёфтам. кулчаҳои равғанини тоҷикӣ пухта дар бозори Садовод мефурӯхтам. аввалҳо рӯзҳо ба нони ношинос кулча бо чашми шубҳа менигаристанд. баъдтар таъмашро чашида чунон одат карданд, ки аз бисёрии харидор дар атрофам ҷойи сезампартоӣ намемонд. аз чортараф харидорон садо мекарданд. рӯзҳо баъзан барои кулчаҳои равғании тоҷикӣ бо ҳамдигар ҷанҷол мешуданд. харидори кулчаҳоям ки бисёр буд, дар як рӯз чанд маротиба ба бозор нони гармак мебурдам. ҳамин тавр пули калон кор карда баргаштам ва барои бачаҳоям аз маркази шаҳр хонаи сеҳуҷрадори зебое харидам. бисёриҳо аз хонаашон набаромада иддао мекунанд, ки тоҷикон дар Русия овораю сарсон шуда нони хӯрдан намеёбанд. ин гапҳо дурӯғи маҳзанд. ман инро аз таҷрибаи худам мегӯям. одами танбал дар ҳақиқат азоб мекашад, вале тоҷики меҳнатӣ албатта соҳиби пулу мол мешавад. рӯзҳо то ҳол интизори кулчаҳои равғании тоҷикӣ буданд. аз ин хотир пас аз иди рамазон боз азми сафар дорам. дуо мекунам ки худованд пешикори тамоми тоҷикони муҳоҷирро кушода ва қиссаҳояшонро пурпури доллар созад. гулбарг, муҳоҷирзани тоҷик аз бозори Садовод. дӯстони азиз, барои пешрафти шабака ба шабакаи қадамшои соев обуна шавед.